хабари то 16% боло рафтани нархи нерӯи барқ аз аввали соли оянда Абдураҳмон Ҳасанов сокини ноҳияи Рӯдакиро нигарон кардааст. нархи ҳозираш созай нағзаю не ки мои одами камбизоада қиинтар мешавад, барое ки ҳам налоки замин, ҳам суғуртаи хона, ҳамёда пул додан дар кор, налог додан дар кор. мӯйсафеди Абдураҳмон мегӯяд 200 сомонӣ нафақа мегирад, вале дар 3 моҳ 400 сомонӣ ҳаққи қувваи барқ меспорад. ҳоло 1 киловаттсоат барқ наздики 27 дирам аст ва аз ин пас сокинон маҷбур мешаванд ки барои 1 киловаттсоат барқи масраф карда 35 дирам пардохт кунанд. барои халқ ҷабр мешавад, ситин мешавад. корхона хай худаш аку ҳал мекардагиш бисёр ане ки аз он ҷумла ҳамин барои халқ як ҷабр аст. деҳота ман ҳозир дар ҳамн территорияи мо зиндагӣ мекунем, восе ҳамҷа светон нестан шабона 3 соат метиҳам. чӣ хел мешавам зиндагӣ аст? он монда ҳамин қадар гесомо ҳаст. аз шаҳр берун 15 километр 15 дақиқа роҳ уже свет нест. худатон як бифаҳмед монда чӣ қадар гефтае. ва я наметиад сета фарзандам ҳай неварам ҳай духтарам анда хонашанда свет нест. Лекин фикр мекунам агар оби гарм дар ҳама ҷо бошад, на танҳо дар Душанбе ва дар қишлоқҳоям дар рагон ноҳияҳои дурдастам боло рафтани нархи қувваи барқ на он қадар таъсири зиёд мерасонад ба буҷа. шабакаҳои тақсимоти барқ сабаби тасмими боло бурдани арзиши нерӯи барқро чунин шарҳ дод. тарафҳои иваз намудани нархномаи нерӯи барқ ин тавсияи бонки ҷаҳонӣ мебошад ки ба системаи энергетикии кишвар солҳои охир маблағгузории зиёдро чӣ карда истанд. яке аз талаботҳои онҳо ин муваққатан то як муҳлати муайян баланд бардоштани арзиши нерӯи барқ ба ҳисоб меравад. таҳлилгарон боло бурдани арзиши нерӯи барқро барои Тоҷикистон ногузир медонанд, ҳарчанд бар инанд ки ҳукумати Тоҷикистон дар боло бурдани нархи барқ аз эҳтиёт кор мегирад. барои мисол соли 2020 замони пандемияи коронавирус ҳарчанд тибқи нақшаи созмонҳои байналмилалӣ нархи барқ боло бурда мешуд, ҳукумат аз ин кор даст кашид. мардум ба соҳибкорон ба корхонаҳо ҳанӯз ҳам хароҷотҳои тавлид ва дастрас кардани нерӯи барқро рӯйпӯш намекунад ва гоҳ ҳам агар рӯйпӯш кунад ширкат аз ин фоидаи чандоне ба даст намебиёрад ва ин дар ҳолест ки ширкати барқи тоҷик садҳо миллион сомонӣ қарздор аст ва бояд онро пардохт кунад. моҳи октябри соли гузашта ҳам нархи барқ дар Тоҷикистон боло бурда шуд, ки тибқи он аҳолӣ барои 1 киловаттсоат нерӯи барқ 26.51 дирам пардохт мекунанд. хабари аз 1 январ боло рафтани нерӯи барқ дар ҳолест ки ин шабу рӯз сокинони минтақаҳо аз маҳдудияти барқ дар хонаҳояшон шикоят доранд.